ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. номи ман Шаҳром. имрӯз 9 июни соли 2021 мебошад. 1000 рубл 156 сомонӣ, $100 1132 сомонӣ. дар имрӯзанавор мон 14та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд. аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра, ҳавлӣ, замин ва квартира ва кредитам ҳастай. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтаиста бошед, дар комментарияи навор нависед чӣ хеле хона шуморо дар корае. бисёр бад гап намезанем, рафте. якум сар мекунем аз замини фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара. 8 сотиқ замин мебошад дар деҳаи Итарка. об ҳаст, фундаменти хона рехтагии 10x10 мебошад. проект барои 2 этажа расчёт гирифтагӣ ҳаст. мешавад 1 этажам бардоред. дорои 3 дархона мебошад ва ҳаммом дар дарун аст. мактаб, медпункт дар қарибӣ. харидори конкретнида скидкаи нағз мекунанд. илтимос харидори конкретни занг занад. срочна фурӯхта мешавад бо нархи 55 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар якум ошона. иҷра соҳибаш нависаги ки бино новостройка мебошад ва қарор аст рӯ ба рӯи деҳқонбозор шаҳри Душанбе. ремонт 100% бо тамоми чизҳояш фурӯхта мешавад. ҳамаи чӣ дора медарои зиндагӣ мекунӣ тамом. бо арзон мешавад. нархаш 185 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага квартира бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошона иборат аст ва қарор аст дар 13 микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархаш 175 000 сомонӣ бо муомилаам дорад. хонаи фурӯшӣ дар маркази шаҳри Хуҷанд, як хонага мебошад дар 4 ошона, бинои советӣ. мутаассифона соҳибаш нагуфтагие ки чанд квадратае. рӯ парои магазини Анизда дар ҳолати хуб қарор дорад. ремонт дорад. нархаш 220 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 56 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои новостройка. хона дар ҳолати хуб қарор дорад ва ремонти люкс дорад. документош ҳамаш через агентства 100% иншоаллоҳ нависаги соҳибаш бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. срочна пул лозимаи соҳибашда ва камтар муомилаам дорад. нархаш 250 000 сомонӣ. қарор аст дар Корбон, шаҳри Душанбе. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, як хонага квартира бо масоҳати 26 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои советӣ. ремонти нав дорад. дар кӯчаи айнӣ қарор аст, назди СНГ Ламанос. дар наздаш мактаб, донишгоҳ, садик, магазин, любой чӣ ҳаст. беҳуда занг назанед, мега соҳибаш. нархаш 158 000 сомонӣ бо савдоам дорад. хона дар ҳоҷи шариф хоҳиш кардан, яке аз арзонтарин марҳамат. 3 дархона, 10 сотиқ замин, 25x40 мебошад амон 10 сотиқ заминаш. қарор аст дар Бешкапа, ҳоҷи шариф, шаҳри Бохтар. нархаш 300 000 сомонӣ бо савдаам мешавад.
ва ҳамун хонаи кредити гуфтагимон бародаро як хонага квартира мебошад бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар якум ошӯнаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошӯна иборат мешавад ва айни ҳол сохтмонаш рафтеста, котлован аллакай тайёра, якум этажа бардоштеста. қарор аст дар гравзавод, касе надонад, гравзавод ин тақрибан аз 10 дарвозаи Кормон як 3 километр поёнтар мерай, дар раҳи Душанбе Бохтарда, ҳамун тарафода гравзавод. сохтмон навай, кредитам дода мешавад. хонара падъабой супорида метиҳанд, нархаш 110 000 сомонӣ. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб пеши аэропорта 10 сотиқ замин мебошад. 5 дар хона бо калидораш, бо 5 дари дига хона дорад. дабараш коробка дохтагие. нархи хона $22,000 мебошад. бо муомила дорад, харидори конкретни боша ё ки алишам мешавад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. боз як хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Кӯлоб, ишалакай квартираяй 4 дар хона мебошад бо масоҳати 106 метри квадратӣ дар 4 ошӯнаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошӯна иборат аст. документош 100% 3 балкон дорад, баня, туалет отдельно, кухни. ремонти нав дорад, евроремонт. нархаш 250 000 сомонӣ мебошад. қарор аст дар кӯчаи Шамсиддин Шоин, поёни стадион, шаҳри Кӯлоб. коробкаи 50 квадрата дар Гипрозем хоҳиш кардан, марҳамат. як хонага квартира бо масоҳати 49 метри квадратӣ. ира шумо баъзур метавонед ба духонага табдил тиҳен. коробка мебошад бе ремонт. ҷойгир аст дар 11 ошӯнаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошӯна иборат аст ва айни ҳол сохтмонаш рафтеста дар Гипрозем, ҳамун назди деҳқонбозорда. нархаш 225 000 сомонӣ мебошад. бо савдо ҳам мешавад ва 11 ошӯна бародаро, умуман натарсед, ман худам дар 11 ошӯнаи новостройка зиндагӣ мекунам. ягон проблема нест, на овуш, на светаш, на лифташ, ҳамаш 100%. дар ин дом бошад, этажҳои поёншам ҳастанд, яке квадратураш камтарай. участкаи нимтайёри фурӯшӣ дар ноҳияи Зафаробод, ҷамоати Меҳнатобод 8 сотиқ замин мебошад. 7 дар хона, 1 то подвал, ҳаммом, ошхона, ҳоҷатхона, 1 то оғили 12 метра дорад. болошба, алафхона, ҷои обаш, кандагӣ. хонаҳо дуташ қариб тайёр зиндагӣ карда мешавад. якташ подвалаш қати деворош задагӣ. 4 дари дигараш бо коридораш, фундаменташ гирифтагӣ, дарунош пур кардагӣ тайёр. документош 100%. нархаш 255 000 сомонӣ. бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳавлӣ бо ремонти фасон аз шаҳри Турсунзода хоҳиш кардан. хела кофтамина, марҳамат, ба фикрам варианти хубай. як этажа ҳавлӣ мебошад, 3 сотиқ замин дорад, 4 дар хона. қарор аст дар кӯчаи Дӯстӣ 2. ҳамагӣ фасадаш мондагиай, тамом бо чизу чорааш ва битавои техникаш фурӯхта мешавад. яъне стиральни машинаи Беко, термикси нав, микроволновая печ, духовка, холодильники LG, телевизор, плитка, шкаф, кухонни гарнитур, кухонни уголок, қолинҳо, посуда, кондитсионер. соҳибуш айхона фақат либосоша мегирад ва як чанд дона посудара, тамом. ҳама мебелиёш наванд. фурӯхта мешавад бо нархи 269 000 сомонӣ. бо савдоам мешавад ва алишам мешавад.
дукони тестайёр хоҳиш кардан, рости гап уқа дукони соз наёфтуму ята помещения ёфтум. Бо масоҳати 15 метри квадратӣ мебошад. Дар Корвон Сити қарор аст. Кондитсионер дорад. Дар якум ошонаш худи ҳамун бино аллакай 100% тайёрай. Нархаш 34500 сомонӣ мебошад. Бо савдоам мешавад. Ба фикрам барои магазин ё ки барои ягон кафечаи майдача беҳтаринае. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзана бормон. Раҳмати калон дӯстони азиз, ки моро то охира тамошо карден. То боздид барори кор шумода. Агар навор ба шумо писанд ояд, ҳатман дастгириро фаромӯш накунед.